падари хуб чӣ гуна аст? падари хуб будан ин албатта бисёр душвор аст, вале имконпазир аст. ва ман фикр мекунам ки аз ин нигоҳ ки ҳам духтарон ва ҳам писарон шуморо ҳамчун намунаи ибрат қабул мекунанд, дигар шумо уҳдадор ҳастед ва вазифадор ҳастед ки падари хуб бошед. ҳамон нафарест ки дар овони кӯдакии фарзанд кӯдакро ба орзу мақсад кардан бовар мекунонад ва ҳама вақт дастгириаш мекунад ва чӣ шавқу рағбате ки ҳамон кӯдак дошта бошад ҳамонро бисёртар парвариш мекунад. тамоми вуҷудшона, тамоми ҳастишона, тамоми донишу малакашона сарф мекунанд барои он ки як фарзанди хуберо барои ҷамъият тарбия кунанд. оила макони меҳрубонӣ.